дар маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар ба ифтихори ҷавонони шуҷои ватан, ки барои адои хизмати ҳарбӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон саф оростанд, чорабинии тантанавии рӯзи даъватшаванда баргузор гардид. дар ин тадбири муҳим, ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва комиссарияти ҳарбӣ роҳандозӣ гардид, даъватшудагон ва падарону модарони онҳо аз ҳамаи шаҳру навоҳии вилоят иштирок намуданд. тантанаи ин рӯзи хотирмон барои ҳар яке аз ин даъватшудагон аз роҳпаймоии онҳо оғоз гардида, зери шиорҳои ватанпарварона дар маркази шаҳр барпо гардид. ба ин муносибат сокинону ҷавонон парчампарафшонӣ карда аз назди комиссарияти ҳарбии вилоят то варзишгоҳи донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав қадамзанон ҳаракат намуданд. президенти мамлакат сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид менамоянд, ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ барои ҷавонон мактаби ҷавонмардист, ки дар он рӯҳияи ватандӯстӣ, садоқат ба миллат ва эҳтироми арзишҳои давлатӣ ташаккул меёбад. ҳукумати кишвар пайваста барои таҳкими қудрати мудофиавӣ ва фароҳам намудани шароити беҳтари хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ тадбирҳои судманд меандешад. бори дуюм аст, ки ҷавонони вилояти Хатлон даъвати навазкорон ба сафи қувваҳои мусаллаҳро дар рӯзҳои аввал иҷро мекунанд. ин ҳама тадбирандешиҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, шаҳру ноҳияҳо ва мақомоти қудратӣ ба ҳисоб меравад. ман сарбози қатории Ҳафизов Шорух санаи 1 октябри соли 2024 тибқи даъват аз комиссарияти ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шудам. аллакай 6 моҳ мешавад, ки ман дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат карда истодам. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи олӣ қарор дорад. чи аз ҷиҳати хӯрока бошад, чи аз ҷиҳати пӯшока бошад, чи аз ҷиҳати таъмини барои ҷои хоб, аз ҷиҳати рушди обу тоби бадан, майдонҷоҳҳои варзишӣ ва аз ҷиҳати ақлонӣ бошад, китобхонаҳои васеъ муҳайё карда шудааст барои сарбозон. ва ман ба тамоми навазкарон паём расонидани ҳастам, ки шуҷоъ бошанд, далер бошанд, биёянд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда хизмати ватан модарро адо кунанд. чунки агар мо ҷавонони ватан, ҷавонони Тоҷикистону тоҷикистонӣ худ вазифаи қарзи шаҳрвандии худро адо накунем, ҳеҷ кас барои мо ин сарзаминро, ин Тоҷикистони ободу зеборо ҳифз ва мудофиа нахоҳад кард. бо беҳтар гардидани шароити будубош, таҳкими заминаи моддию техникии қисмҳои ҳарбӣ, сол то сол сафи ҷавононе, ки бо ихтиёри худ ба хизмати ҳарбӣ мепайванданд, афзоиш ёфта истодааст. ман Сайфулло Давлатов аз ноҳияи Хӯросон баъди хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ тасмим гирифтам, ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда хизмати худро сарбаландона адо намоям. ман то ба ин дам ба курси кӯтоҳмуддати ронандагӣ ҷалб гардида дорои шаҳодатномаи ронандагӣ гаштам ва ба ҳамаи ҷавонони Тоҷикистон низ тавсия медиҳам, ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон омада хизмати худро адо намоянд. имрӯз мардуми шарафманди вилояти Хатлон бо иродаи қавӣ ва садоқати фарзандони далеру ватандӯсти худ ифтихор мекунанд. тазаккур бояд дод, ки вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он бори дуюм аст, ки дар рӯзи аввали даъватшаванда ҷавонони синни даъватиро ба сафи ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи мамлакат сафарбар намуда нақшаи пешбинишударо пурра таъмин кард, ки ин боиси ифтихор ва сарфарозӣ мебошад. من دعوتشونده ملک محمد از ناحیه خراسان بعد از ختم دانشگاه تصمیم گرفتند که به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان سفربر شده خدمت خود را با سر بلند ختم کرده و به همسبقان خود توصیه می‌دهم که خدمت وطن مادر را با سر بلند خدمت نموده
به نزد پدر و مادر سربلندانه برگردند. дар ҳақиқат хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ шарафи бузург аст. Тарбият дар ин мактаби мардонагӣ фарзандони меҳанро ҳамчун шахсият ташаккул медиҳад, дар шинохти арзишҳои муҳими инсонию давлатдорӣ муваффақ мегардонад. Иродаи онҳоро дар роҳи ба даст овардани мақсад дар оянда устувор мегардонад. масъулияти ватандорӣ ва рисолати ҳифзу ҳимояи марзубими кишварро таҳким мебахшад. пешвои миллат борҳо таъкид карданд ки хизмат ба ватан модар қарзи муқаддаси ҳар як ҷавон аст. ман Давлатов Амриддин аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. мо дар оила 3 нафар ҳастем. ман аввалин шуда тасмим гирифтам ки хизмати ватан модарро адо намуда ва боварии комил дорам ки баъди 2 соли хизмат ба назди падару модар бармегардам. тавре аз суҳбат аён шуд ҷавононе ки саф ороста буданд дар қалби худ меҳри ватан модар ва ҳимояи меҳанро ҷой дода бо амри виҷдон ба ин тасмим омаданд. онҳо хизмат дар сафи артишро шараф дониста дар назди падару модар, хешу ахрабо ва дӯстону наздикони худ қавл доданд ки қарзи фарзандияшонро бо сари баланд адо менамоянд. ҳамчунин дар идомаи чорабинӣ бахшида ба рӯзи даъватшаванда дар варзишгоҳи донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав маҷлиси тантанавӣ барномаи мукаммали ҳарбӣ ватандӯстӣ ва фарҳангӣ баргузор гардид ки дар расми он раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид, роҳбарияти шаҳру ноҳияҳо, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, масъулини комиссарияти ҳарбӣ, ҷавонон, падарону модарон ва пайвандони даъватшудагон иштирок намуданд. нахуст аз ҷониби комиссари ҳарбии вилоят фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррарнамудаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1998-2007 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ қироат карда шуд. сипас раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид чорабинии тантанавиро ҳусни оғоз бахшида ҷавононеро ки дар рӯзи аввали даъвати баҳорӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат пайвастанд табрик намуд ва ба онҳо ва падару модаронашон барои эҳсоси масъулияти шаҳрвандӣ ва иҷрои қарзи фарзандӣ изҳори сипос карда шуд. таъкид гардид ки сол то сол шумораи ҷавононе ки бо ихтиёри худ барои адои софдилонаи хизмат ба модар ватан муроҷиат мекунанд зиёд гардида, ҳамчунин фарзандони муҳофизи диёр аҳлона дар ҷузъу томҳои вазорати мудофиа ва дигар мақомоти қудратию низомии кишвар сафарбар мегарданд. ин аст ки бо шуҷоату далерӣ ва иродаи ҷавонони худогоҳу ватанпарвар вилояти Хатлон даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистонро пеш аз муҳлат ва инак даъвати баҳориро дар рӯзи аввал 100% иҷро намуд. дар даврони соҳибистиқлолӣ бо таваҷҷӯҳи рӯзафзун ва талошҳои бевоситаи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон иқтидори мудофиавӣ ва ҳарбии техникии мамлакат пурзур карда шуда, имрӯз фарзандони хештаншиноси тоҷик метавонанд обу хок, марз ва сарзамини худро аз бадхоҳон ҳифз намоянд. зикр гардид ки натиҷаи заҳмату талошҳои сарвари давлати тоҷикон, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон
тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ки сол то сол шароити хизмати ҳарбӣ дар қушунҳои мусаллаҳи кишварамон беҳтар гардида, афсарону сарбозони ҷузу томҳои қисмҳои низомии мамлакат сарбаландона хизмати ҳарбиро адо намуда истоданд. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид аз масъулиятшиносӣ ва ташаббуси ватанпарварона, ҳуввияти баланди миллӣ, матонату ҷавонмардии онҳо ситоиш карда, ба волидайни ҷавонони худогоҳ миннатдории хешро баён намуд. таъкид шуд ки мардуми сарбаланди тоҷикистон аз ҷумла вилояти Хатлон дар симои сарбозони ҷасури ватан ҳомиёни сулҳу оромии сарзамини аҷдодиро мебинанд ва бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу оромии кишвар барои рушду ободии он дар ҷабҳаҳои гуногун софдилона меҳнат карда истоданд. маҳз ба ҳамин хотир пешвои миллат ба мардуми шарифи тоҷикистон аз ҷумла ба ҷавонони кишвар инчунин ба хизматчиёни ҳарбӣ доим таъкид менамоянд ки зираку ҳушёр бошед ва ҳаргиз фаромӯш насозед ки фазои орому осудаи имрӯзаи мамлакат бар ивази ҷони ҳазорон нафар ҷавонмардони ватандӯсту ватанпараст ва бо нангу номуси халқи тоҷик ба даст омадааст. дар рафти чорабинии тантанавии гусели наваскарон ба хизмати ватан модар бараъло мушоҳида гардид ки ҷавонони худогоҳ бо рӯҳияи баланди меҳандӯстию ҳисси ифтихор аз ватандорӣ барои хизмати ҳарбӣ омодагии ҷиддӣ диданд. ҳамчунин дар чорабинии сафарбаркунии ҷавонон, волидайн ва ҷавононе ки ихтиёран ба хизмати ҳарбӣ мераванд баромад намуда, ҳимояи шаъну шараф ва сарзамини меҳанро ба дигарон низ талқин намуданд. من ادینه و فرشتما مادری سربازی می باشم که در این مراسم عسکرگسیل کنی اشتراک ورزیده ایستادم و فرزند من با اختیار خود با سر بلند به خدمت مادر رفته ایستاده است و خیلی خوشنودم که امروز عسکر بچه های با ننگ و با آر و بناموس مرز و بوم وطن ما را حمایت می نمایند و از این خیلی خیلی شاد هستم. و بگذار تمامی عسکر بچه ها، تمامی جوانمردان تاجیکستان برای سفربری به ارتش ملی همه سهمگزار باشند و ما نیز مادران کوشش میکنیم که فرزندان خود را در روحیه وطندوستی، میهندوستی تربیت نماییم. سپس ҳамчун рамзи қадршиносӣ ба наваскарон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуда аз ҷониби модарони наваскарон маросими нонгазон ба ҷо оварда шуд. бо ҳамин тартиб ба ифтихори даъватшудагон аҳли ҳунару фарҳанги вилоят бо суруду оҳангҳои ҷаззоб ва тараннумгари ваҳдату якдилӣ, тинҷию осудагӣ хотири ҷамъомадагонро болида гардониданд. با دعای نکی پدران و مادران دعوتشدگان از شهر و ناحیه‌های ولایت خاتلان به قسم‌های نظامی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان سفربر گردیدند. در حقیقت امروز جوانان خودآگاه و جسور با دست و دل و نیت پاک و اراده قوی به صف ارتش ملی جمهوری تاجیکستان پیوسته قواهای مسلح کشور را به یک نیروی توانا تبدیل دادند. آنها خوب می‌دانند که دوست داشتن وطن از گوشه ایمان بوده، حمایه مرز و بوم آن هم قرض است و هم فرض.